Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ва имрӯз намегум чандума, ман фақат путать кардастам, намедонам барои чи. Як сол пеш 22 сола 23 гуфтам, 31 январ гуфтам, намедонам. Серкорумам хашидаста чу. Хулоса, влоги ирӯза чӣ навигари қати сар мешавад. Духтарои азиз, хушрӯ мара гӯш кунед. Ҳар яки шумо медонед, ки дар дунё якчанд намуд ширкатҳое ҳастанд, ки кор дар хонара барои занҳо муҳайё кардагиянд. Яке аз чунин ширкатҳо ширкати Атоми, корейская Фаберлик гуфтанид, корейская косметика. Ҳозир ма дар бораи ин ширкат шуморо камакак маълумот метиҳам ва рақамҳои яке аз нафароне, ки ма худам регистрация кардагиям дар группаи худмона, як ҷоя кор кардастем, ҳаминҷа мемонам. Худам ки успеть намекунам бисёр ҷавоб тиҳам. Масалан, Мадинабону метавонад шумо дар оиди кор ҷавоб тиҳа. Ва агар шумо дар ҳозир коре, ки ман нақл мекунам, интерес набошад, дар ҳамин чи номеро менависем, мо шумо дар ответ метиҳем, группамонда добавить мекунем ва ҳамкориро оғоз мекунем. Духтарако, кор дар ширкати Атомӣ чӣ хелае? Шумо барои кор кардан мо нависем, мо шуморо мефаҳмонем оиди кор. Кор ҳамин хелае, ки шумо бояд ранги дигар ширкатҳо харид кунед, не ки як плюсуш, ки ҳар моҳ метавонед, ки харид накунед, дар як сол ду бор ақаллан бояд харид кунед, ҳар 6 моҳда як бор харид кунед. Ва баъдан шумода бал мегзара, ҳар як нафар бояд ду одам биёра. Ва ӯ ду одамеро вақте мебиёӣ, мегӯӣ, ки ту бояд ду одам биёрӣ, тамом. Ҳар кас агар ду одамӣ биёра ку, худаш уже рафтан мегира, маош шумода гузаштан мегира. Занакҳои тоҷик, нав як духтарак ай группаи мо, як зан, як бону аллакай маоша гирифт. Барои ҳамин мо пештар наметавонистем гуфта, ки яна ин маош гирифта туда суда. Мисол, чӣ хеле ки Фаберлик да духтаро пул гирифтан, Атоми нав корша сар кардагиай ва занои тоҷик нав пайваст шудастиянд. Шумо яке ай аввалино мешавед ва чӣ хеле ки медонед, аввалин ки дромаден, таги шумо аллакай уже база тайёр мешавад, барое ки кор нав сар шудааст. Вақте ки Манижа ва Саида биёен кор кунем мегуфтанд дар Фаберлик, мо, масалан, ман шахсан боварӣ надоштум, накардам ҳамин кора, валекин дидем, ки чӣ хел ва ё успешный шуданд. Барои ҳамин кор дар ширкати Атомиам нав оғоз шуда. Касе ки мехоҳад кор кардан, марҳамат, бидроен, анами рақамода бинависен, ҳамаша оиди кор мо мефаҳмонем. Шумо гуфта намонад, ки яке беҳтарин доруҳо, ки аллакай бисёр одамо заказ мекунанд, фақат барои дору ай ширкати Атомӣ маҳсулот заказ мекунанд. Сифатш беҳад зурай, таъсиршам зурай. Дорое ки касалии пӯст қатӣ вобастаанд, умуман витаминҳои нағз. Хулоса, каталоги Атомида ҳама чи ҳаста, ки шумода маъқул мешавад, ман боварӣ дорам, ва сифаташ беҳтаринай. Ва ай ҳама муҳим, ки сертификати ҳалол дора борои ширкати Атомӣ. Ва шумо дар хона шишта беҳад маошҳои нағз метавонед кор кунед. Духтарако аллакай дар 2 ҳафта 100 000 рубле гирифтестем, ки чекошро группада мепартоям, видео кардестем, мо дидестем, беҳад хурсанд шудестем. Ана ба ҳамин хотир шуморо тавсия метиҳем, ки бекор нашинед. Масалан, 2000 рубле чанд сумай? 300 сум. Дар шумо як бор бор мехаред, 6 моҳи дига намехаред, зато кора сар мекунед. Мисол, дига кас да мумкин, ки ҳамин маҳсулот ҳар моҳ бихара, фоидаи вай обязательно шумода мебиёяд. Рақамҳои Мадинабону дар рӯи экранай. Чӣ хеле ки гуфтум, Мадина дар группаи мо кор мекунад. Марҳамат, бидроен, агар хоҳи ҳамкорӣ кардан, нависем, мо шуморо ҳамаша мефаҳмонем. Мо омадем, подписчико, нигоҳ кунед, ҳаме об овардамшон. Они не знают, что я сейчас приготовлю подарки. И бишнем бихӯрем KFC. Шумо KFC-ро нағз мебинед? О, тамом. Соли нав харам. Подарко тайёр шуда. Дед Мороз. Очки? Дед Мороз, подарки. Гӯшти дастира бине. Биё тез давша. Бидроиҷа. Дед Мороз сюда идет. Испандам пиршидаг чо мекин подаркара? Бачаи мада гӯшт боша, подарка дар кор нест. Намехӯри? Чо наме? Дузди сар шид, Маша дуздира сар кард. Мо ҳам хеле будем, фиреб мекардем, мехӯрдем ади айҷану майнуш ёра. Ва, тамом. Ҷанг сар. Картошка фри. Бес. Ман чита гирифтам? Чита гирифт, Равшан? Охи чита? Дӯстони азиз, субҳи якми январ дастархони мо мана ташкили рӯи миллион рафтестадаия. Кӯдакои ман ин мошинчора шикастиянд дар замино, тарақ парақ партофтияна. Хулоса, якми январи мо, дӯстони азиз, ам хеле оғоз мешава. Анаози ягон чой пой бехӯрем, кӯдако димуш хованд, баъд вай мерем. Маша бояд дастмолча надорӣ, Дилафрӯз? Бабра дастмолчата биги, охи фих накӯ. Короче, дӯстони азиз, Маша бояд шапка хара. Оз мерем, сиёмаи рӯз соати 12 ҳуй мешида, хчам то мерем 12 мешава. Баъдан чӣ кор дорем, бо чӣ план дорем? Машада ролли обещать карда будем, ролли хӯрӣ. Медонам, медонам. Хулоса, адам бахайр, дӯстони азиз. Тамошобино, ай саҳар вай музыка намон, авторский. Телефони мада приложение Алиф, любой ча мегӯй, биҷиқи Инстаграм бой, Алиф мебуроя, Тикток дроя, Алиф, видео кунӣ мегӯй, Алиф мебуроя. Бовар мекунӣ, мо рӯз қати духтарҳо ман хеле кабуд пӯшиди, яъне рӯз чӣ рафтестем? Гармая, Маша, палточа? Мурдасти ё дурӯғ гуфтасти? Не, баша хунука. Ҳаво нехе офтобака, не ки гарм нест. Ман хунук хӯрдистам. Мисол, дина ман саҳари мехезам, кроссовкиам Фаромарз пӯшида рафта. Ман кроссовкиам Фаромарза пӯшида будам. Ман хидара рафтасам, чё-то не то. Фаромарз, оказывается, размери пӯш калон шида буда даи вақт, даи 3 сол. Вай ахча саҳари наёфта дар талпаи попшимонак сирхака пӯшида, хотя ямай ҳамояне ки ман бисёриро мепӯшумда. Ана мегам, ман оча рафтам, почам озардаиса. Ман айвай пӯшидам, 43-юм размер буда. Ман 41, 40 мепӯшум да, ха, 40 максимум, 41 не, 40. Ман мегум, ичеха попӯши калон айдама. Мега, размери попӯши ман 43, оча. Ханам хе ма ди машада вай обещать карда будам, ки соли навда чӣ кор мекунем? Майрак ролли хӯри бурдестам. Медон, да куҷое да рӯзи якуми январ ролли ҳаста, неста, намешава ролли ва ходок алиш. Э, уча ҳанӯз худок мехӯрӣ? Завтрак мо ходок ай. Тамошобино, корвон абине, чихе хоб холӣ, ҳеҷ кар нест. Мо бояд усу бирем, ба ухо усу бирем. Сиёма мерем? Ҳо. Тамом. Мерем. Охи, пул нагирем, чихе мерем? Нигоҳ кунед, корвон чихе хоб холӣ, бе одам. Автобус минута омад. Шобинои, рӯзи день шопинга. Ман духтароро бо овардаги миҷах чонда выбор кардесиян, шапка гирифтани, сумка гирифтан. Ман ягон тамтари Дилафрӯзда гирифтаним. Вай бисёр видео мекунад ку, либос бояд постоянно яркий, хушрӯ бошада, барои контенташ интересный шидан. Кас примерка кунӣ даромадагай, барои як чиз ҳафт кас даромадем. Ба ҳамина гирифте? Ҳамин маъқул шуда. Очам гирифт. Ту гуфти мада зайчик маъқулай, ма дар назарам ки ҳамин чизо да ту лӯқа мешава. Созая? Ҳо, ай таҳуша мекашӣ, созай. Шит. Гирифтем ҳамун чиза, асосан Маша бояд шапка мегирифт. Мегӯм, на инҷо пури шапка ин сафеду маъқул нестанд та. Ино детский диям бо. Гелос омадем. Дилафрӯз уже чизша пишид. Кунҷоде? Вот. Результат. Я сативнасам. Да. Ду се бори мепӯшад, баъд я мебуроя, я 50 видео баъд як кирта мекунам, меган, як кирта дорӣ. Хай, айшоти худаш мехара, ай рекламаҳои худаш. Шапка хариҷа омадем, не, шапкара дидам, мега, эй, мавлуда да ёдум расон. Чива? Дидия, ами шапкаро медиҳам, мавлуда ёдшо мерасида. Намешава ина ё амтариё сиёҳош. Маша харид. Шапка, чимчи дига тамом, биромадем, ёвар омадем. Оз дар бораи Гелос мегум, то най магазин бироем. Баъди харид ба биби сар шид. Биби нағз мебина киви. Бибиҷонам, бибиҷон. Свежий, свежий, кам кам. Нағз мебина апелсина, нағз мебина. Мандарина не. Апелсин. Апелсин мегирем. Ангур мегирем, бибида чали ангур гирем. Хом ки ифа чайра хӯрдем, сафед виноград шоҳон гирифтан дар кор. Хм, гирифтем картошка, савзӣ. Ана оз мо бояд кефир, хеле чизо гирем. Чирпир. Чай ман нағз мебина пистам, хеле чизора, арсколаи зарда. Фантай зарда наёфтем, хай арсколаи зард гирифтем, писта мегирем. Бо кофеои бамазара нағз мебина, анам хелиора. Анам хелиоша. Зами кофео мегирем. Чанда? Ҳамаш биги о. Ака ма вайда роллы обещать кардаги, магар ман ҷози бо ягон чи дига мегирем, болоида нон пойн гарм, хонаи биби мерем, баъд машара роллои хири мебарам. Яда и ролл тунош неки айхмона и я барои асмеоро харида и ҷада ролл тунош айхмона тамом.